салом дӯстон, баъзан зарур мешавад ки тариқи телефони мобилӣ ба ягон хадамот занг зада бошем, ба монанди ёрии таъҷилӣ ё ин ки дигар хадамот, ё ин ки рафту шумо телефони худро гӯем гум кардед. яъне барои истифодаи смартфон дар ин ҳолатҳо шумо бояд аз якчанд рақамҳои телефон ё ин ки комбинатсияҳои клавиш дониста бошед. пас биёед имрӯз аз ин чиз огаҳ мешавем. рафтем. инак оғоз мекунем аз рақамҳои таъҷилӣ. агар шумо мизоҷи ширкати Тисел бошед, барои даъват кардани хадамоти оташнишонӣ 101, милиса 102, ёрии таъҷилии тиббӣ 103, мегузарем ба Мегафон Тоҷикистон. чихел ки мебинед инҷо ҳам оташнишонӣ 101, милиса 102, ёрии таъҷилӣ 103. мегузарем ба Вавилон Мобайл ки инҷо ҳам 101 хадамоти оташнишонӣ, 102 милиса, 103 ёрии таъҷилии тиббӣ. инчунин Z Mobile хадамоти оташнишонӣ 101, милиса 102, ёрии таъҷилии тиббӣ 103. аз хотир набароред дӯстон ва доимо нигоҳ доред бо худ. мегузарем ба комбинатсияҳои клавишҳои смартфон. инак идораи смартфон аз дурӣ ё ин ки аз масофа, яъне ҳангоме ки шумо смартфонро гӯем гум кардед. хуб, мегузарем ба настройки. аз инҷо меёвем команда ё ин ки қатори безопасность. мегузарем ба администратори устройства ва ана инҷо чихел ки мебинед найти устройство активно, яъне вақте ки шумо гӯем таҷҳизот смартфонро гум кардед, метавонед тариқи ин роҳ ё смартфонро дарёфт намоед ва агар рафту шумо смартфонро гум кардед, тариқи ссилкае ки мо дар поён меорем, метавонед тамоми маводҳое ки дар смартфонатон ҳаст, ҳамаи онро кӯр карда бошед. баъзан мешавад ки барои телефони шуморо дарёфт кардан имейли он лозим мешавад ва барои имейли телефонро сабт кардан истифода бурдан мумкин. звёздочка, решетка 06 решетка ва ана ин рақами имейл аст ки шумо метавонед онро дар коробкаи телефонтон дарёфт намоед, ё ин ки ин кодро метавонед дар як ҷо навишта пинҳон нигоҳ доред ки тариқи ин код шумо метавонед телефони худро дарёфт карда бошед. айниқтараш бо ин код шумо ба хадамоти дахлдор мактуб мекунед ва тариқи ин код метавонед телефони худро дарёфт кунед. инак биёед боз як ба гуфти баъзеҳо ки секрете ки дар баъзе телефонҳо будааст, мо ҳозир мебинем ки дар телефони мо ин чиз ҳаст ё нест. барои мисол мегузарем ба раздел о телефони, меёбем версия Android ва чихел мебинед ана ин намуд бози шуморо интизор аст. хуб аст, истифода баред. баъзан мешавад ки шояд касе аз ин бехабар бошад, баъзан мешавад ки шумо дар смартфони худ интернет доред ва дӯстонатон аз шумо гӯем интернет мехоҳанд. пас дар ин дам шумо метавонед ба дӯстонатон пешкаш кунед интернетро бо роҳи, яъне дароед ба вобаста ба менюи настройки телефонтон, барои мисол ещё режим модема ва точка доступа Wi-Fi. албатта
ин дам бояд ҳатман передача данных дар смартфони шумо гирон бошад ва Wi-Fi VPN ки барои интернет тақсимкунӣ ба шумо ёрӣ медиҳад. шумо мегузоред барои мисол настроид точку Wi-Fi, ном мегузоред ва албатта пароль барои он ки дӯстонатон аз интернети шумо истифода баранд. хуб, имрӯз мо оиди рақамҳои таъҷилӣ баъзе аз хадамотҳо суҳбат кардем ва боз якчанд комбинатсия ё амалҳоеро дида баромадем ки дар ҳолатҳои таъҷилӣ ба мо лозим мешавад. албатта худо накунад ки ба он ҳолат касе дучор шуда бошад, лекин ба ҳар ҳол донистан хуб аст.